тамошобинони азиз, хуш омадед ба канали Аслик Production. мо имрӯз тасмим гирифтаем ки дар бораи фактҳои ҷолиб ва шавқовари ҷаҳон ба шумо маълумот диҳем бо забони тоҷикӣ. агар видеои мо ба шумо писанд ояд, лайкгузорӣ намуда подписатсияро фаромӯш накунед ва аввалин шуда аз видеоҳои мо бохабар бошед. мегузарем ба хабарҳо. оё медонед, алмос дар чуқури зиёда аз 200 километр ташаккул меёбад. вулқонҳо онро ба чуқури ба одам дастрас мебароранд ва одамон онро тавассути конҳо пайдо мекунанд. сину соли миёнаи алмосҳо 1.5 миллиард солро ташкил медиҳад. хабари навбатӣ ин аст: оё медонед, асал маҳсулоте аст ки асло вайрон намешавад ва таъми худро ҳам гум намекунад. оё медонед, дар дунё беш аз 40 000 намуди тортанакҳо мавҷуд аст ва онҳо дар табиат васеъ паҳн шудаанд ва онҳоро мо метавонем дар ҳама ҷо бубинем. оё медонед, калонтарин қабристони аврупо дар австрия ҷойгир аст ки дар он зиёда аз 3 миллион одам гур карда шудааст. хабари навбатӣ ин аст, ки дар ҷопон кӯчаҳо номгузорӣ нашудаанд. оё медонед, дар чин одами ғарқ шуда истодаро наҷот намедиҳанд. онҳо чунин меҳисобанд, ки ин халалдор шудан ба таҳдиди ӯ аст. хабари навбатӣ ин аст, ки оё медонед, давлати хурдтарини ҷаҳон Ватикан буда дар Аврупо ҷойгир аст. масоҳаташ 0,44 километри квадратӣ мебошад. аҳолияш бошад 1000 нафар аст. оё медонед, аввалин диски сахт, яъне жесткий диск соли 1956 ихтироъ шуда буд ба номи IBM 350. ӯ зиёда аз 1 тонна вазн дошт, аммо ҳаҷми хотирааш хеле кам буд ва то 5 мегабайт маълумотро дар хотирааш ҷой медод. тамошобинони азиз, навори имрӯзаи мо ба поён мерасад. агар видео ба шумо маъқул шуда бошад, лайкгузорӣ намуда подписатсияро фаромӯш накунед ва аввалин шуда аз видеоҳои мо бохабар бошед.